Дуруд, ҳамзабонони азиз! Ин лаҳза лавҳаи мо оиди Суғзамин аст. Ноҳияи Суғд яке аз зеботарин гӯшаҳои Ӯзбекистон ба шумор меравад. Ин ноҳия, ки дар миёни қатор кӯҳҳои водии Фарғона ҷойгир аст, бо ҳавои тоза, кӯҳҳои сар ба фалак, чашмаҳои мусаффо ва боғҳои сермева машҳур мебошад. Суғд на танҳо як марзи зебои ҷуғрофӣ, балки як воҳа, як минтақаи бешабоҳати таърихӣ ҳам ҳаст. Аз аввал то ба имрӯз мардуми Суғд соҳиби ҳамин ватан, садоқатманди ватан, фарзанди сазовори Ӯзбекистони нав буду ҳаст. Ва имрӯз мебинем, ки Суғд на танҳо сол то сол, балки рӯз ба рӯз дигар мешавад. Ин ҳамаш натиҷаи, аввало, амнияту осоише, ки дар кишварамон ҳаст, дуввум, он сиёсати инсонпарваронае, ки роҳбари давлатамон пеш мебарад, маҳсули ҳамин чиз ҳастем. Имрӯз мебинед, дар лаби хурду калони мардуми Суғд шукрона аст. Имконият ва шароит, ки дар ноҳияи Суғд ҳаст, аз ягон шаҳр монданӣ надорад. Ва ин албатта ғурури мардума бедор мекунад, ин албатта андешаи мардума бедор мекунад, ин албатта муҳаббати мардума ба ватан, ба президентамон зиёда мекунад. Аксар рустоҳои Суғд дар канори дарёи Суғд ҷойгир шудаанд. Боғҳои зардолу, себ, гелос ва чормағз манзараҳои хеле зебо ба вуҷуд меоранд. Гулҳои саҳроӣ ҳам ба табиат ҷило мебахшад. Ин минтақа барои дӯстдорони табиат, сайру гашти кӯҳӣ ва аксбардорӣ бисёр ҷолиб аст. Сокинони Суғзамин бо чорводорӣ, боғпарварӣ, кишоварзӣ шуғл меварзанд. Ҳушёр дар қисми шарқии Ӯзбекистонамон, дар ҷанубии вилояти Фарғона ҷойгир шудааст. Дар ин деҳаи сарзамин 100% тоҷикҳо зиндагонӣ мекунанд. Аз сатҳи баҳри Балтика 1350 метр баландина ҷойгир шудааст ва кӯҳое, ки дар атрофи қишлоқи Ҳушёр ҷойгир шудааст, қаторкӯҳои Туркистон мебошад. Қаторкӯҳои Олой ҷойгир шудааст, ки аз ин қаторкӯҳо як қисмаш ба ҳамсояҳо то Тоҷикистону Қирғизистон тӯл кашидагиаст. Аз ин кӯҳҳои Туркистону Олой дарёи Суғд ғизо гирифта, ба шаҳри Қӯқанд оби худро мебарад ва ҳафта ноҳияи вилояти Фарғонаро бо об таъмин мекунад. Ноҳияи Суғд имрӯз бо қадамҳои устувор ба сӯи ободонӣ ва пешрафт ҳаракат мекунад. Солҳои охир дар тамоми маҳаллаҳои ноҳия корҳои созандагӣ вусъат ёфта, симои деҳаҳо рӯз аз рӯз зеботар мегарданд. Ҳамин мустақилият ба мо озодӣ додан, баъд фермер шудам. 1998 фермерия гирифтам ва ҳозирчана 12 гектар замин ихтиёри мондааст, 10-та коргар дорам. Ва дуюм, боғҳое, ки 1967, 68 сол барпо кардагӣ буданд, аз нав кардем. Аз нав карда, намудҳои нави бешюлдуз, қарақушқор, кабуд, мучурин, ситора, ҳамин навҳо овардем, зардолуҳои нав овардем. Ҳозир мана ҳосилнокимон баланд. Сабаби ҳосилнокимон баланд будан, баъд мер дода истодем. Барибир дарахтам мувофиқ, чунки иқлими мо мӯътадил, зимистонаш на он қадар хунуки банд, саратонаш салқин. Мана дигар шамолҳое бинед, аз бари миёназаминӣ, аз уқёнуси яхбастаи шимолӣ ман бодҳо тезтез вазида меистад. Бинобар ин имрӯз президентамон суханда пешниҳод кардааст, санаториё барпо шавад, хонаҳои дамгирӣ шавад, ки халқи Ӯзбекистон аз ҷаҳон рафта, худи ба монанди Швейтсария омада дида раванд, дам гиранд. Сабабаш ки инҷа кислород, оксигени тоза ҳаст. Анаку боғҳое, ки мо кардем, ҳосилнокӣ баланд. Коргаромон то соланда аз 25 то 100 ҳазорам маҳсулот фурӯхта истоданд, зиндагонишон нағз шуда истодааст. Нисбат ба 2000-ум солҳо он муаммое, ки Суғданда буд, имрӯз 10 карат кушода шуда буд. Мо ҳазор миннат дорем ай президентамон, ки Суғда дар назар гирифта истодааст. Мана шахсан фермера чӣ хоҳед гиред, бо чӣ хел кунанд охир? Ҳазор раҳмат, мо миннатдор. Таъмиру мунфарш намудани роҳҳо, бунёди иншооти иҷтимоӣ аз қабили мактабҳо, кӯрпаҳо. Кӯдакистонҳо ва муассисаҳои тиббӣ, инчунин беҳтарсозии шабакаҳои оби нӯшокӣ ва барқ аз ҷумлаи корҳои муҳимест, ки барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ анҷом дода мешаванд. Корҳои ободонӣ бисёр дар маҳаллаҳои мо ривоҷ ёфта истодаанд. Дар қишлоқи Ҳишёр 9000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад. Дар маҳаллаи Қақир 560 хонадон, 2700 аҳолӣ, 757 оила зиндагӣ мекунад. Аз ҳамин зиндагии аҳолии халқи Ҳишёр деҳқончилик, чорвочиликай. 2025 сол дар маҳаллаи Қақир 31 миллиард пул гузашт. Аз ҳамин дар маҳаллаи Қақир, дар Ҳишёри қишлоқ се мактаб ҷойгир шудагӣ, ҳар се мактабам дар маҳаллаи Қақир ҷойгир шудагӣ: мактаби 13-ҳум, мактаби 14-ҳум, мактаби 28-ум. Мактаби 13-ҳума таъмир кунишанда ҳисоби open бюджет 1,5 миллиард open бюджет бирида шид. Мактаби 28-умда 1 миллиарду 300 миллион барои таъмираш. Ин мактаби 14-ҳума барои ай нав барпо кардан, мактаби 14-ҳум 640 нафара мактаб буд, ай ҳамин 1217-та талаба таҳсил мегирад дар мактаби 14. Синфхонао нарасидан сабаб пурра таъмин карда шид, 15 миллиард ай тарафи президент пул гузашта шид. Дар маҳаллаи Қақир 2025 сол 3 миллиард сумина электр тармоқ пурра нав карда шид. Дар мактаби 28 мо 1 миллиард сумина пӯшидашидагии стадион барпо шид, 3,5 миллиардинда ҳудуди Қақир асфалтпӯш карда шид. Кайфияти халқ ҷудоям мамнун, хирсанданд ай ёрдамҳои президентмо. Ҳамзамон боғи нав, гулгаштҳо ва майдонҳои истироҳатӣ бунёд гардида, кӯчаҳо бо дарахтони сояафкану гулҳои рангоранг оро дода мешаванд. Мо ба он фахр мекунем, ки дар Ӯзбекистони соҳиби истиқлол зиёда аз 130 миллату халқиятҳо зиндагӣ мекунанд ва ҳамдигарро ҳурмати эҳтиром намуда, дар ривоҷу равнақ додани маданият, санъат ва хоҷагии халқ, саноат якҷоя дӯстона меҳнат карда, зиндагӣ карда истодаам. Аз он мефахрам, ки дар Ӯзбекистони соҳиби истиқлол зиндагӣ мекунам ва барои равнақу ривоҷи маданияту фарҳанги он ҳиссаи худро гузошта истодаам. Ба як мард 40 ҳунар кам аст. Дар Суғд аксар баробари кору фаъолият дар идораҳои давлатӣ вақти холӣ бо корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунанд. Дар корҳои кишоварзӣ, чорводорӣ, боғбонӣ аксар саҳми муносиб гузошта, заминҳои санглохро бо меҳнати пурсамар ба боғу бӯстон табдил доданд, ки аз тамошояш ба завқ меояд. Яке аз чунин марди накӯкор Равшани Мӯмин мебошад, ки баробари омӯзгор, эҷодкор ва тарҷумон будан, устои дуредгар ва боғбони асил мебошад. Одам аз ҷавонӣ орзу мекунад, ки ба халқ, ба ҷамъият як фоидадор бошад. Баъзеҳо ин корро бунёд кардани боғ, дигаре бо касби худ ба амал мебарорад. Ман аз ҷавонӣ орзу мекардам, ҳатто дар ноҳияҳо рафта истода, дар канори роҳ боғҳоро бинам, фирдомада аз боғбонҳо маслиҳат мегирифтам ва дар дилам ҳамин нияте ки буд, солҳои охир амалӣ кардам. Дар як ҷои партоб, яъне ҷои санглохи теппагӣ, яъне баландиро обод карда, бо воситаи техникаҳо ҳамвор карда, дарахт шинондам. Хелҳои дарахт бисёр дар ин ҷо: зардолу, себ, олу, мана гелос, солҳои охир нок ва ғайра дарахтҳоро гузаронида, парвариш карда истодаам. Имрӯз аз тамошои боғ, дарахтони меваноку гулҳои рангоранг дили одам ба завқ меояд. Ин ҳама натиҷаи меҳнати ҳалол аст. Албатта, дар ободии ин манзил аҳли оила ӯро танҳо нагузоштанд. Бо ҳамҷиҳат ниҳол шинонданд, бо меҳр парвариш намуданд. Дар як қисми боғ Сабзавотҳо чун картошка, сабзӣ, ҷувори макка кориданд. Имрӯз ҳама ниҳолҳо ба ҳосил даромадааст. Ин ҳама самараи меҳнати ҳалол аст. Ман худам аслан касбам муаллимӣ, яъне омӯзгор ҳастам. Баъд аз дарс вақтҳои худро дар ҳамин ҷо мегузаронам ва дар ҳамин ҷо ба фикру хаёли дарс мешавам. Дар фикрҳои нав дар ин ҷо пайдо мешавад ва дар фаъолияти педагогии худ истифода мебарам ғояҳои навро. Ва дар ҳангоми истироҳат кардан, обод кардани боғро фикр мекунам. Чӣ кор кунам, ки боз ҳам ободтар шаваду навҳои дарахтҳо зиёд шавад. Мана натиҷаи меҳнатам ба чашм намудор шуд. Аз ин боғ бародаронам, хоҳаронам, аҳли оилаам истифода мебаранд, яъне фоида мебаранд. Вақте ки кас аз самараи меҳнати худ қаноатманд мешавад, мондагиаш аз ёд мебарояд ва боз илҳом гирифта аз худ як чизи дигаре гузоштан ба ҳаракат мекунад. Қаҳрамони лавҳаамон омӯзгори асил аст. Дар баробари ин ӯ тарҷумони моҳир ҳам мебошад. Шавқи ҳаваси зиёд ба мутолиаи китобҳои бадеӣ Равшан Мӯминро дар ин роҳ пирӯз гардондааст. Китоб равшангари дилҳост. Китоб хазинаест, ки интиҳо надорад. Вақте роҳбари мактаби деҳашро дар ӯҳда дошт, дар ҷои бекорхобидаи ҳудуди дабистон китобхонаи зебову бо ҳашамат бунёд кард. Дар даромадгоҳи китобхона ҳамчун рамзи дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек муҷассамаи ду мутафаккири бузург, ки барои таҳкими дӯстии ин ду қавми муаззам хидматҳои барҷаста анҷом доданд, Мавлоно Ҷомӣ ва Ҳазрат Навоиро гузошт. Таи чанд сол аст, ки Равшани Мӯмин, устози ҳар яки мову шумо, ба толибилмон дарс дода, ба ҳайси муаллими забон ва адабиёти тоҷик ҳам муаллими синфҳои ибтидоӣ фаъолият бурданд ва дар тӯли фаъолияташон ба тарҷума кардани китобҳо, ба навиштани китобҳои дарсӣ барои мактаби таълимоти ҳамагонии Ӯзбекистон хизмат карданд ва барои нишон додани дӯстии халқҳо, халқҳои ӯзбек ва тоҷик, дар мактабамон як гӯшае омода карданд, ки дӯстии халқҳои бародари ӯзбеку тоҷикро нишон медиҳад ва нимпайкараи Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишер Навоиро гузоштанд. Ва ҳар меҳмоне ки, ҳар бошандае ки ба ин ҷо қадам мегузорад, албатта аз дидани ин сарфароз мешавад ва барои шукронаи дар ин ватани зебову обод зиндагӣ кардан фикру андешаи худро иброз менамояд. Дар замоне ки мо мактабхон будем, Анвори адаб ном маҳфил ташкил карданд ва иштирокчии доимии ҳамон маҳфил ман будам. Ҳамон вақтҳо ман шеърҳои бачагона ё ки шеърҳои шогирдонаи худро, ҳикояҳои хурди худро меовардам ва таҳрир мекардем. Дар рӯзномаҳои Садои Суғд ва ҳатто дар рӯзномаи Овози Тоҷик ҳам чоп шудааст. Ва бо ҳамкории ин кас мо бо номи Накҳати гулҳои лазар ном як маҷмӯаи хурдакак, ки бошандагони ҳамин деҳа, қаламбадастон, маҷмӯаи хурдакакро аз чоп баровардем ва имрӯз толибилмон, хонандагон мутолиа мекунанд. Фикр мекунам, ки завқ мебаранд. Равшани Мӯмин дар баробари омӯзгор, боғбон будан тарҷумон ҳам мебошад. Ӯ барои мактабҳои тоҷикии Ӯзбекистон якчанд китобҳои дарсиро тарҷума кардааст. Марди рӯшанфикр, равшанниҳод аз деҳаи Демирсади ноҳияи Суғд Равшани Мӯмин вақте дар синфи ҳаштум мехонд, ҳикояҳои адибони ӯзбекро ба тоҷикӣ тарҷума мекард. Бо мурури замон як омӯзгори оддӣ бо меҳнати ҳалол, одобу дониш ба унвони устоди бузург ба як адиби хушсалиқа, шоири номдор, тарҷумони моҳир, инсони нексиришт ном баровард. Суҳбат бо ин инсони ҳалиму хоксор ба мо ҳам нерӯ бахшид. Гӯшаи ҷаннатмисоли Ӯзбекистон Сухи ман. Кӯҳҳоят пурвиқору боғу бӯстон, Сухи ман. Мабдаат селингул асту ибтидоят оби шир, орзу карда туро бас шоҳу султон, Сухи ман. Зодгоҳи тешабою қаҳрамон Бинни Саид, мояи фахру ғуруру зеби дастон, Сухи ман. Шоирону ҳофизонат рӯзи шаб васфат кунанд, андалебонанд гӯйӣ дар гулистон, Сухи ман. Чашмаҳоят оина бошад лазаркони гӯҳар, ганҷи ту аз ранҷи ту бошад фаровон, Сухи ман. Пос дори урфу одат ҳам русуми тоҷикӣ, эй диёри тоҷику тоҷикзабонон, Сухи ман. Шукри истиқлол кандар Ӯзбекистони навин мешавад аз нав гулистони шукуфон, Сухи ман. Равшани Мумин китобдор аст. Баробари эҷод дар назму наср ва тарҷумонӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам фаъол мебошад. Шеърҳои ӯ дар мавзӯи ватандӯстӣ, инсонпарварӣ, дӯстиву бародарӣ хеле ҷолибанд. Хушбахтона, дар Сухзамин чунин инсонҳои сахӣ, накӯкор, саховатпеша, меҳнатдӯсту меҳандӯст ва эҷодкор хеле зиёданд. Худоҳофиз. Бо ду чашмони хумораш дилнишину дилбарад, бо нигоҳи беқарораш дилкашу дилпарварад. Бо ду чашмони хумораш дилнишину дилбарад, бо нигоҳи беқарораш дилкашу дилпарварад. Мебарад дилай дилум бо дидану хандиданаш, мебарад дилай дилум бо дидану хандиданаш. Ошиқона ошиқум бо дидану шармиданаш, ошиқона ошиқум бо дидану шармиданаш. Яке яке диданаш, дидану шармиданаш, яке яке диданаш, дидану шармиданаш. Дар дилакум ҷо шуда дуздида хандиданаш, дар дилакум ҷо шуда дуздида хандиданаш. Яке яке диданаш, дидану шармиданаш. Дам ба дам бар диданаш дил беқарорӣ мекашум, метапум дар ҷустуҷӯяш интизорӣ мекашум. Дам ба дам бар диданаш дил беқарорӣ мекашум, метапум дар ҷустуҷӯяш интизорӣ мекашум. Меравам ҳар сӯ ба дунболаш пайи дидораш, лаҳзаи ӯро набинум мешавам бемораш, лаҳзаи ӯро набинум мешавам бемораш. Яке яке диданаш, дидану шармиданаш, яке яке диданаш, дидану шармиданаш. Дар дилакум ҷо шуда дуздида хандиданаш, дар дилакум ҷо шуда дуздида хандиданаш. Яке яке диданаш, дидану шармиданаш. Бо ду чашмони хумораш дилнишину дилбарад, бо нигоҳи беқарораш дилкашу дилпарварад. Бо ду чашмони хумораш дилнишин